Ассалому алейкум, ҳамватанони азиз. Салом ба кулли подписчикони канали Автомобил TGK. Хуш омадед ба канали мо. Стоп ки як дуна лайки бепул авабза, подписатсияро фаромӯш накун, зангулачаи канала виседамон ва чӣ тавре дар комментария хоҳиш намуда будед ки мошинҳои арзон ва пешкаши шумо гардонем ва инак мошинҳои арзон пешкаши шумо мегардонем ва чӣ тавре меҳнати моро қадрдонӣ карда. Як дуна лайки бепул ва подписатсияро фаромӯш накун, зангулачаи канала виседамон ки то ҳар рӯз аз наворҳои мо бохабар бошӣ ва касе меҳмон аст бидура подписатсия ки зангулаи канала висед. Дӯстони азиз, ВАЗ 2110 ёфтем. Соли 2002, мотори 1.6, газ, бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Ваҳдат мебошад. ҷои сумгириш 9500. номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидурен занг бизанед, айноми канали мо гап занед, бо қайтон муомила мекунад соҳибаш. Дӯстони азиз, Mercedes Benz E-Class ёфтем. Солиш 1998, мотор 2.0, газ, бензин, коробка передачаш автомат, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сумгириш 37000 сомонӣ. номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидурен занг бизанед, бо қайтон муомила мекунад соҳибаш. Краскаш нав будай, дарунаш мебел салон будай, автомат бидурен климаконтрол бидурен занг бизанед, бо қайтон муомила. Дӯстони азиз, Dio Nex ёфтем. Соли 1998, мотори 1.6, газ, бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сумгириш 21000 сомонӣ. номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидурен занг бизанед, бо қайтон муомила мекунад соҳибаш. краска талаб набуде, мошин 100%. Дӯстони азиз, чӣ тавре дар комментария хоҳиш намуда будед Тикомон Тико. Инак дар навори мо Dio Tico. соли 1996, мотори 1.0, бензини холӣ, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сумгириш 10000 сомонӣ. номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидурен занг бизанед, бо қайтон муомила мекунад. камтар кузоваш кор дошта, бидурен занг бизанед, қайтон муомила мекунад. Дӯстони азиз, Mercedes Benz ёфтем. соли 1993, мотор 2.0, дизели холӣ, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сумгириш 28000 сомонӣ. номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидурен занг бизанед, қайтон муомила мекунад. чӣ дарде дорад, қайтон соҳибаш ҳамаша через телефон мегӯяд, занг бизанед. Дӯстони азиз, Opel Astra F ёфтем. соли 1993, мотори 1.6, газ, бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сумгириш 25000 сомонӣ. номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидурен занг бизанед, бо қайтон муомила мекунад. чашкиёш варӣ надорад, дублаканаи кузов 100%, мошин 100% дар ҳолати хуби техникӣ. дӯстони азиз, ВАЗ 2107 ёфтем. солиш 2001, мотори 1.6, бензини холӣ, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сумгириш 12000 сомонӣ. номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидурен занг бизанед, қайтон муомила мекунад соҳибаш. салонаш хушрӯай, бад нестай. Бидурен занг бизанед, қайтон муомила.